мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд оиди мусодираи маҳсулоти гӯштӣ аз ҷиҳати сифатнокӣ ба саломатӣ хавфнок хабар медиҳад. Дар фурӯшгоҳҳои рақами 40 ва 41 бозори Панҷшанбе, ки ба соҳибкор Илҳом Орипов тааллуқ дорад, 86 килограмм гӯшти гов дарёфт гардид, ки дар ҳолати кӯҳна ва сармозадагӣ барои минбаъд ба фурӯш баровардан дар яхдонҳо нигаҳдорӣ мешуд. Маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ дар вилояти Суғд хулоса додааст, ки маҳсулоти гӯштӣ ба талаботи бехатарӣ ҷавоб намедиҳад. дида ва донистан нигаҳдорӣ ва ба фурӯш баровардани маҳсулоти озуқаворие, ки ба талаботи бехатарӣ ҷавоб намедиҳад, сабаб шуд, ки нисбати соҳибкор Орипов Илҳомҷон Иброҳимович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳотӣ Ҳайдар Усмонови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тибқи талаботи моддаи 209 Кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. Бо гирифтани ахбороти оперативӣ аз тарафи нозирони минтақавии милитсия, гурӯҳи кории пешгирӣ аз муомилоти маҳсулоти пассифати мақомотҳои милитсия ва прокуратураи шаҳри Хуҷанд ҳолати мазкурро дар ҳудуди бозори Панҷшанбе ошкор намуданд. Дар фурӯшгоҳҳои рақами 40 ва 41 ба соҳибкор Орипов тааллуқ дошта, ҳангоми санҷиш 86 килограмм гӯшти моли калони шохдор дарёфт гардид, ки дар ҳолати кӯҳна ва сармозадагӣ барои минбаъд ба фурӯш баровардан дар яхдонҳо нигаҳдорӣ мешуд. Арзиши умумии он 3870 сомониро ташкил медиҳад. мувофиқи маълумотномаи Маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ дар вилояти Суғд, ин маҳсулоти гӯштӣ ба талаботи бехатарии истеъмолкунандагон ҷавобгӯ намебошад ва аз ҷиҳати сифатнокӣ ба саломатии инсон таҳдид мекунад. Аз рӯи фарзияҳои мақомот маҳсулоти муҳлатгузашта коркард шуда дар намуди қимма ба фурӯш гузошта мешавад. ҳамчунин зимни санҷиш якчанд адад қуттии равғани растанӣ дарёфт гардид, ки муҳлати истифодабарияш гузашта бошад ҳам дар рафи фурӯшгоҳ гузошта шуда буд. аз рӯи тобиати тафтишотӣ ҳодисаи ҷиноятиро мақомоти прокуратураи шаҳри Хуҷанд тафтиш намуда истодааст. бояд дар хотир дошт, ки фоидаи ба ривази саломатии ҷомеа ба даст омада ҳеҷ гоҳ баракат надорад. аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад, ки ҳангоми харидории маҳсулот аз ҷумла маводҳои ғизоӣ ба муҳлати он эътибор дода, ҳамчун истеъмолкунанда ҳуқуқҳои худро ҳифз намоянд. зеро ғизои тозаву бехатар нигаҳдорандаи саломатии инсон аст.